салом дӯстон, барои дастрас намудани доруҳо аз сайти софсавдору истифода баред. Барои зиёд кардани мӯи сар ё зиёд кардани риш ё барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ё барои зиёд кардани вазни худ ё кам кардани вазни худ ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Агар дорӯи харидорӣ кардаи шумо фоида нарасонад, аз номи юристиҷа муроҷиат кун, возвратш мекунанд. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Фурсатро аз даст маде. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров канали Юристиҷа. Видеои имрӯзаи мо дар бораи роҳҳои заминӣ яъне кушода ҳастанд ё ин ки не, танҳо дар бораи як давлат ҳозир мо ба шумо камтар маълумот мерасонем, яъне ки аз Ҷумҳурии Ӯзбекистон. дар бораи Ӯзбекистон ҳам дар бораи роҳҳои заминиш ва ҳам дар бораи парвозҳош дар соли оянда, яъне ки аз моҳи январ аз соли 2021 президенти Ҷумҳурии Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев чӣ дастур додагиай ҳозир мо ба шумо мефаҳмонем. Президенти Ҷумҳурии Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев дастур додааст ки аз соли 2021 ҳаракатҳои ҳавоӣ бо як қатор давлатҳо аз нав боз карда шаванд, яъне ки баъди соли нав дар Ҷумҳурии Ӯзбекистон чандин авиакомпанияҳои дигаш кору фаъолияти худшона аз нав барқарор мекунанд бо давлатҳои Аврупо, Ҷопон ва Таиланд. Аз соли 2021 ин чиз ба назар гирифта мешавад ки дар ҳолати маҳдудиятҳо Ҷумҳурии Ӯзбекистон бо ин давлатҳо марзҳои худша, яъне ки анамун ширкатҳои ҳавопаймоиш ба ин давлатҳо дохил шида наметонистанд аз сабабе ки маҳдудиятҳо ҷорӣ буд. Вале аз соли 2021 бо ҳамин давлатҳое ки мо номбар кардем парвозҳои худша ба мисли пештара мунтазам мегардонанд, барқарор мекунанд. Ва Шавкат Мирзиёев дар ин ҷаласаи худаш оиди гарон будани нархи чиптаҳо ба авиакомпанияҳои Ҷумҳурии Ӯзбекистон пешниҳод кард ки аз гаронии чиптаҳо дасткашӣ кунанд, яъне ки нархунавои чиптара боз ҳам барои шаҳрвандон ё ки барои шахсое ки ба Ӯзбекистон ворид мешаванд арзонтар бигардонанд. ва мақомоти Ҷумҳурии Ӯзбекистон ҳамаи сарҳадҳои худша аз 1 октябр барои вуруд ва баромади ҳама намуди нақлиёт боз карда сайёҳии воридотиро низ иҷоза додааст, яъне ки аз 1 октябр Ҷумҳурии Ӯзбекистон дохил шудан ба давлати худша барои ҳама нақлиётҳо иҷоза додагӣ ҳастай ва мисол мегирем, агар ба Ҷумҳурии Ӯзбекистон ба як давлати дигар рафтан аз назар бигирем, агар ин воситарам низ иҷоза додагӣ ҳастай. Аз ҳар куҷое ки набоша бо нақлиётҳо метавонанд ки ба Ҷумҳурии Ӯзбекистон айни ҳол ворид шаванд ва ин чиза бисёртар барои сайёҳон иҷоза додагӣ ҳастанд. Тамошобинони азиз, акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. давлат ва нависай ака савол метам ҷавоб наметен, ака раҳора кай ҳуй мекунанд, намешава охи дар Тоҷикистон пул кор кардан, намешава чо кардан мона намедонем, хӯрондан пӯшондан дар кор, зиндагиро пеш бурдан дар кор, Москва маҳкам боша одамо мебаранд айгиш нагира. мутаассифона оли аниқ нестай ки ба Федератсияи Россия кай парвозҳои мунтазам барқарор мегарданд. Али нависай: салом алейкум ака, илтимос саволи мада ҷавоб бите. Савол: агар хона карданӣ бошӣ бояд рухсат мегирӣ ё ки не? ҳамаи чӣ дар қонун ҳаст ё ки не? Бифаҳмон ака, илтимос як хушрӯ видео бикун то ки ҳама бародаро бифаҳманд. барои иншооти хона шумо да қарори суд лозимай, яъне ки бо қарори суд шумо метавонед ки замин харидорӣ кунед айни ҳол ва иншооти худтона оғоз кунед, яъне сохтмони хонатона. Назаров нависай: та юристи ё духтурӣ? Дору чизе нестай ки реклама кунӣ. дорура духтур мега, ин ай дорура бита фоида мекуна, баъд мерай ай аптека мегирӣ бо дига одам реклама куна, майли юрист. бародари азиз, ман нагуфтам ки ман духтурум ба шумо тавсия метам ягон дорура харидорӣ кунед. дар уҷа мо як ширкат реклама мекунем ва аз ӯ ширкат қариб ки ҳама бохабар ҳастай ва огоҳ ҳастай. шумо мақсад худтон ба ӯ занг мезанед, ҳамсӯҳбат мешавед. агар ки хоҳиш дошта бошед ягон доруша харидорӣ мекунед, хоҳиши шумо набошад, ҳеҷ кас шуморо маҷбур накарда ки ӯра занг бизанед ё ки аз номи мо пурсон бошед. ҳар касе ки хоҳиш дора ба хоҳиши худаш ҳамун шахсиятҳо барои даркории худаш пурсон мешава ҳамун нафарора. Валиҷон Бақиров нависай: салом алейкум, як писар дорам, ӯра хизмат мегиранд ё ин ки не? дар ҳолате ки шумо як фарзанд дошта бошем, бояд ба ӯ ҳуҷҷати якаписарӣ тоғрӣ кунанд ки ӯра ба хизмати ҳарбӣ даъват накунанд, яъне ки ба ҳамун военкомати ноҳияи худтон ӯра дар қайд мемонанд ки дар ҳамихели оила дар ҳақиқат ин шахсият як писар аст.
валиева нависад: салом алейкум ака, ман мехоҳам саволи маро ҷавоб диҳед. Ман мехоҳам ба шаҳри Москва ба пеши шавҳарам равам. Чӣ хел равам? Агар шумо ягон основания дошта бошед, метавонед ки ба Россия биред. Мисол, агар ягон бемор бошед, ё ки шавҳартон вид на жительство дошта боша, ё ки шаҳрвандии Россияро дошта боша, ба ҳамин роҳҳо шумо метавонед ки ба Россия биред. Азиз теҷей нависад: акай сорбон номерота те имконият боша як чира пирсам. Ягон саволи шахсӣ дошта бошӣ, агар бихоҳӣ ки ҳичка дар инҷа нахона, дар Инстаграм саволта равон ки бародар. Акрамов нависад: сорбон гапҳои дурӯғ бисёр гуфтести вақтҳои охир. Гапҳои дурӯғ бисёр гуфтеста бошам бародар, тамошо нака. Ман ҳазорбороҳо гуфтагием ки ва ҳазорбороҳо бо ман да шумо доказат карда нишон додагием дар ҳамин экрани видео ки мисол ҳамин чизҳоро пешниҳод мекунанд. Яъне аз сайтҳое пешниҳод мешавад ки сайтҳои мақсад официални ва легалниан у сайтҳо. У сайтҳоро аз пеши хичон у чизҳоро пешниҳод намекунанд. Сайтҳои Федератсияи Россияро мисол меорам. Чандин боро гуфтагием ки агар касед мехоҳӣ бидрои бо забони русӣ бихонӣ, сайти РИА Новости бидро ё ки tas.ru бидроин. Ин ҳамин сайтҳо бидроин, ҳамаи ҳамин чизҳое ки ман дар барномаҳо мегӯм, ҳамаш ҳастае, дар онҷа бо худтон хубтар мефаҳмед. Восе Сити нависад: рост мега, айма ягонташ такрорӣ набуд, ҳуқуқӣ буд, нахондиш. Ақаллан ҳамин шикоят ма хон, пешакӣ благодарю. Ина бародар шикоята хондум, ягон шикояти дигар дошта бошӣ, бобнавис ушам мехонам. Далер Азимов нависад: акай сорбон бисёр дар бораҳои граница гап занед. Ҳар хабаре кишид, ҳар ахбороте кишид, мо ҳатман пешкаши шумо мегардонем. Баноз Тивей нависад: акай юрист, шумо дигар кор надорен, қарори нав меген. Барои просмотра зиёд кардан сурати самолёта мемонед. Ба нахот ҳамин гуна дурӯғ гӯен. Ман нафаҳмидам ки самолёт мемонда, просмотрат зиёд мешуда. Значит, ман инҷа пас ҳамаи видеоам да коверож да самолёт мемонам ки просмотри хуб бигира. Раҳмат барои чиза тавсия доданат ва барои гуфтагит ки мегӯй дурӯғ қарори нав, ишам қабул, дурӯғ боша агар қабул, ишам ягон гапи гуфтанӣ надорам, чунки аз гуфтани шуморо аллакай мо монда шудем. Баъзеҳота ки ҳамин қадар мефаҳмонем, бо ҳамун чизи ҳақиқата қабул намедорем. Шумо на гандагиро мефаҳмед яхелет, на хубиро. Бародарони азиз, видеоморо ҷамъбаст мекунем. ҳазор раҳмати калон ҳар як нафареда ки моро дастгирӣ мекуна ва морам барои дастгирии ҳамун қадар нафар кӯшиш мекунем ки дилмонда нашем, кору фаъолияти худмона идома бидиҳем. Дар канали Юрист TJ обуна шидана фаромӯш намекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.